салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. адрес мағозаи мо Султони Кабири Пешина, доми Шӯҳрат, мағозаи 8, номерои телефон 901 10 11 85 901 44 44 26. Магазини Ёқуб мепурсед? Намарамад насосҳои даруни обӣ, глубини насос. Ай турбаи 15-20 сар шидагиай намарамад кунед яла то турбаи 100-150 насосҳо ҳастад. нархошон акаҷон ай 300 сум 300 сум 400 сум ҳамин 300 сум тар мешавад смотря ба сифати насос. ҳамаи намуд насосҳо ҳастанд. ё дуруни овиян ина бо поёнтарш ки ариол насосҳои вакуумӣ насосҳои вакуум ай 400 сомон 400 сум 500 сум 550 сум 600 сум ҳамирам бо смотря аз сифати насос нигоҳ карда сар мешаванд. насосҳои вакуум инаи насосҳои беруни об инаи ёш ина насосҳои ҳамиёрам ина айнаҷа нишонтая бор 250 сум 300 сум то анҷара миёям мақсад 300 400 500 инаи поён 550 600 сум 700 сум ҳай бо смотря киловатти насос нигоҳ карда ҳаста. турбои 150 любой рамуд насос ҳаста. ана ё ариоло кричаткадоро по 1200 1300 по турбаш нигоҳ карда ай размериш ай киловаттиш ҳамаи намуд аст. ина ракетаҳо хоб ракета сар мешавад ҳар хел дора ай 1000 сомон сар мешавад. турбаш ай 32 то 50 ракетаҳош мойкаҳо ҳастанд карчер ба 1,5 дора 2700 дора 2800 дора то 4,5 ин намудошам ҳаста. компрессорҳо ҳастанд 25 литр сар кардагиай то 250 литра компрессор дорем ай 1300 сум компрессор сар мешавад. нарх навош ай литриш ай сифати бо турки хитои инаи мойкаи ба тариқати нархш 250 сум. ина помпаҳои бензинӣ ҳастанд. ё помпаам бензин қатӣ ба ҳамин помпаам ай 1200 сомон сар мешавад. ба сифатиш нигоҳ карда ба хитоиву японски ва ҳар намуд сифатҳо дора туркӣ дора ҳарю сифати бор нигоҳ карда бо нарх наво карда мешавад. ҳамаи размериш ҳаст. дизелниёшам ҳастанд бензиниёшам ҳастанд. турбаи 50 80 100 ҳамаш ҳаст. бензопило 550 сомон 550 сомон меравад. хеле нарх наво бо ина бо сварка дорем ака ай 600 сомон сварка бо ампериш нигоҳ карда меравад то 1,5 сомон аст. амҷа сварка дорем. амперҳои калониш қиматара камака 1400 1300 но боло будагиёш номақсад 250 ампера 600 сомон 650 700 болгаркаҳо ҳастанд препараторҳо ҳастанд. марамад метро буде шуруповертҳо ҳастанд. ина шуруповерт мисол ҳамон ина шуруповерт нами набораш ҳамаш 250 сомон марамад нами дипломат шуруповерт 250 сум. болгаркаи свет қати марамад батарея қати болгаркаам ай хоб ай 700 сум батарея қати дута батарея дора
препаратор ба тариқати ина наборош ҳастанд. ҳамин чизаро ина препаратор болгарка шурупавиёр ҳама набор ба тариқати буромадагиёш. баъд дивижокҳо ҳастанд. хоб ина дивижокҳо 1 киловатт. хоб дивижок сар мешавад 1000 сомон 1 киловатта сар мешавад. ин худиш 1000 сомон. ин худиш иқар қиматтарака 1000 сомаш бо фирмаи дига хелай. ин мақсад сифатиш хубай дури бадай 1300 сом. ина 3 киловатта. хоб 3 киловатта 3000 3500. бо киловатти калониш на 5. ина киловаттои 7. ина ё ҳамаш бензиниан мақсад 1000 сом сар мешавад қимати 1 киловаттиш. ҳамаш бензини 3000 4000 4500 6000 дизелиё ина ҳастанд. ина дизелиё уна дизели калона нишонаш бе уна калона ёсигаҷа. ина дизел чанд сар мешавад? то дизел мақсад дубой киловатт дорем ай дизел то вай 12000 сар мешавад дизел. мақсад ба сифатҳои хубаш дизелои закрити дизел откритиш арзон мешавад. ина газонокосилка ина сар мешавад 1200 сомон газонокосилкое ки газон медаравад. 1200 мақсад 1600 сома дорад. 2500 дорад 3500 дорад. ҳамирам ай размерош. баъд движокҳои чанд 5000 сомонаи 3 киловатт японский. адреси мағозаи мо Султони Кабири Пешина, Доми Шӯҳрат, мағозаи 8. номерои телефон 901 10 11 85 901 44 44 26. магазини Ёқуб мепурсед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.